бармегардем ба Тоҷикистон. Касби имомхатибӣ дар масҷидҳои Тоҷикистон хатарнок мешавад. Зоҳиран бисёриҳо дигар намехоҳанд ин масъулиятро бар дӯш бигиранд, дар ҳоле ки то чанд соли қабл рақобат барои соҳиб шудан ба ин мақом сахт буд. Чаро вазъият якбора тағйир кард? Ин мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ дорад ва ҳоло омода аст ки ба суолҳо дар ин робита посух бидиҳад. Ассалому Абдулло. Таври маълум пешаи имомхатибӣ то чанд соли пеш дар Тоҷикистон хеле пурнуфуз буд ва имомхатибон як шахси хеле муҳтарам дар маҳалҳо ба ҳисоб мерафтанд. Ҳоло ин тавр нест магар? салом Шаҳло. Таи чанд соли ахир бархурди мақомот дар нисбат ба имомхатибони масҷидҳо тағйир ёфт ва албатта ин ба обрӯи ин пеша низ бетаъсир нест. Дар чанд соли ахир шуруъ аз сару либос то матни мавъизаҳои имомхатибон зери назорати мақомот қарор дорад. имомхатибон ҳамчунон салоҳияти бо тасмими худ баргузор кардани маросимҳое мисли ҷаноза ва ё никоҳро надоранд. То мақомоти сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ ақди никоҳи навхонадоронро тасдиқ накунанд, хатибон ҳаққи баргузор кардани никоҳи диниро надоранд. маросими ҷаноза низ дар доираи қонуни танзим ва бо ширкати муайяни одамон баргузор мешавад. аз ин рӯ ҳоло пешаи имомхатибӣ мисли пешин нуфуз надорад ва довталабон барои имомхатибӣ ҳам чандон шавқи зиёд надоранд. вале Абдулло, боз ҳам аксар маросимҳои мардумӣ, чӣ ҷашни хурсандӣ ва ё маросими аъзо бо ширкати рӯҳониён доир мешавад. имомхатибон ҳамчунон расман аз давлат маош мегиранд. магар ин омилҳо рӯҳониёнро барои имомхатибӣ шавқманд намекунад? бубин Шаҳло, нахуст ин ки на ҳамаи имомхатибон аз давлат маош мегиранд, танҳо онҳое маош мегиранд ки дар масҷидҳои ҷомеъ ва ё ҷомеъи марказӣ кор мекунанд. аммо аз сӯи дигар ин пеша ҳоло хавфҳои зиёде дорад, аз ҷумла хавфи зиндонӣ шудан. яъне чӣ гуна, Абдулло? Шаҳло, тавре мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иттилоъ медиҳанд, танҳо дар вилояти Суғд таи чанд соли ахир 20 нафар имомхатибон бо ҷурми иштирок дар ҳизбу ҳаракатҳои хислати экстремистӣ дошта суд шуданд ва ба солҳои гуногун зиндонӣ гаштанд. бинобар ин як гапи носанҷидаи имомхатиб метавонад ӯро паси панҷара барад. бар замин ҳоло имомхатибон ба иҷрои корҳое ҷалб мешаванд ки дар гузашта хоси онҳо набуд ва то ҳадде обрӯи онҳоро дар назди ҷомеа мекоҳонад. аз ҷумла ахиран бо тасмими мақомот имомхатибон ба тамошои театр ва ё музей бурда шуданд. дар ноҳияи шаҳри Туз бошад, ахиран рӯҳониён пул ҷамъ карда дасти ҳайкали Ленинро таъмир карданд. ин саҳнаҳо албатта ба обрӯи рӯҳониён дар назди ҷомеа ки онҳоро ба гунаи дигар тасаввур мекарданд, албатта обрӯи онҳоро мекоҳонад. ин аст ки ба гуфтаи кумитаи дин ҳоло чанде аз масҷидҳои ҷомеъ ва панҷвақта дар кишвар имомхатиб надорад ва ин мақом холӣ аст. бинобар иттилои ахир, ҳоло дар ҷумҳурӣ 48 масҷиди ҷомеъи марказӣ, 326 масҷиди ҷомеъ ва 3528 масҷиди панҷвақта сабти ном шудааст. сипос Абдулло барои маълумот ва ташаккур, бо вуҷуди он ки сармохӯрдагӣ дорӣ, аммо дар барнома моро ҳамроҳӣ намудӣ.